Ассалому алайкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми ғариб, ҳама нафарое ки видеоро тамошо дорем. Дар аэропорт Дамадед қарор дорем. Хостем бо як камтар дига шумо дар маълумот дем, пеши ҳама ногуфта намона нафарое ки дар раҳи дуранд, вазъияти билетгирӣ надоранд. Номеро дар комментария ҳастай, иншоаллоҳ телефон кунам, билетошона ҳаракат мекунем, арзонтар дастрас кунем. Ва нархи навои билет чӣ хел ки медонем у кас продлед намешавад. Мардум бисёр рафтестай, то охири моҳа билет нестай. Душанбе Узбекистонам бугем ки як нархҳое мегӯянд ки лучи аюда бестию хубай. Баъд арзон сар мешава ай моҳи октябр ай якумш то охирша метавонем ки зарани бигирем ки ҳамворам наздик шава, бо қиматтар мешава. Баъд даже пересадко қатъиам қимат шидаги ай. Пересадка қатъиам ҷон нестай. Ҳастай як рӯз ду рӯз ждат мекунӣ. И бародаре ки мебинем билет гирифта будем шаҳр чанд қа пеш гирифта будем ака? 15 рӯз пеш Дамадедва клуб гирифта будем 14,500. Баъд достиам як каса зан зада гуфта ки ҳамира як рӯз пеш пардохтагиам. Эмомҷона аёдаш буромадай хабардор кунӣ. Хабардор накардай самолёт паридай, бародар омадай мега билет самолёт паридай рафтай короче. Баъд ҳама хаёлати шид ки охи худаш ҳаст билет нестай ай тараф бо будем ки самолёт парида хайр виноват худ мон ки будем гирифтем я балокада Москва Красноярск клуб иншоаллоҳ ҳамин бега регистратсияш сар мешава, парвоз мекуна. Баракаҷон мо худ я маълумот меоди ки дина мақсад ҳама як касоро қариб пашти пирсиди чӣ хел гуфтан нархи навои билета барои ки дигаро бидонам. салом ба халқи муҳоҷир. мо антари вазъият буд, ин бародар худаш омад гӯиш кард, мо ин бародар миннатдорем. Бисёр корои хубай, корои нағзад пешравӣ дарид муваффақиятҳо хоҳон ҳастем. Баъд ами мегӯям ки ягон ҷои шубҳанокиш нестай. бародаро чизе мега ҳақиқатай ростай. Билета бигирем. Дина билетора пирсиде мақсад дастрош дар душанбе пирсиде Узбекистон пересадка қати ай чанд то чанда гуфтан ака? Ай 33,000 то 35,000. Ай 33 то 35,000 ки худ мо ёфтемша 19,936 рубл пересадка қати. Ва хай мо намешава ки мақсад дар ҳар як видеом ҳамаи саволои шумо дар ҷавоб бидем, телефон кунем, ҳаракат мекунем ки ҷавоб бидем. Бисёриҳо мегӯянд ки баъди якум чӣ мешава? Баъди якум чӣ хел ки пешаи карантин бад ҳамон хел мешава. Вақте ки омадем даромад напурсидан документ далши мерем. Баъд мегӯянд ки депорт мекунем, ки депорт намекунанд, штраф надошта бошед намекунанд. Аки ушам ҳеҷ ки гуфтан наметавонад, барое ки ай тақдиртон мебинед короче. ҳай бо ягон чиз нагуфтем, телефон кунед, паноҳи Аллоҳ сарбаланду хонаобод бошед. Салому алейкум ва раҳматуллоҳ.